дуруди худо дӯстони азизам, хусусан дӯстони муҳоҷирам ки дар шаҳрҳои калонтарини Русия қарор доред. Инак як маъракае аз тарафи пулис зидди муҳоҷирон эълон карда шудааст, хусусан зидди муҳоҷирони тоҷики мо. зеро чандин ҳодисаҳо аст ки ба ман занг мезананд, мегӯянд ки моро бурданд, бе ягон ҳичи ҷарима карданд. худи дирӯз ба ман муҳоҷирони тоҷик занг заданд, гуфтанд ки ака моро гирифтан бурдан, пулисҳо аз кӯча дастгир кардан, гирифтан бурдан, мо ки ягон қонуншиканӣ накардем, ба суд бурдан. Суд ҳатто онҳоро қабул накард, пас баргардондан ба шӯъбаи пулис. худи пулис ба шӯъбаи пулис онҳоро пас баргардон ва онҳоро маҷбур сохт ки штраф кунаду ва штрафҳоро дар ҷояш супорад. 5000 штраф кардааст ба қавле ки онҳо дар ҷойҳое ки ба қайд гирифта шуданд, яъне регистратсия доранд, дар он ҷо зиндагӣ намекунанд. Инҳо гуфтанд ки мо ҳеҷ кор накардем, мо штраф намесупорем. онҳоро латукӯб карданд дар ҳамин пулиси Москав, яке аз шӯъбачаҳои майда латукӯб карданд. касоне ки пул доштааст, пули протоколаш супоридааст, пули ҳамун ҷаримааш супоридааст, буромадааст рафтааст. касоне ки пул надоштааст, паспортҳояшонро гирифтааст, гуфтааст ки шумо меред, ҳамун пула аз куҷое ки меёвед мебиёред, месупоред, пас аз он паспортҳои худатонро мо медиҳем. чунин ҳодисаҳо рух диҳанд, чӣ кор бояд кард? дарҳол шумо ба посолствои Тоҷикистон биравед, ҳодисаро нақл кунед, то ки онҳо пайгирӣ кунанд, ҳеҷ набошад як нотае ба МИД равона кунанд, ё ки онҳо ба сардорҳои онҳо занг зананд, фаҳмонанд, зеро ки ягон кас ҳақ надорад ки шиносномаи шумо, ҳамун паспортҳои шуморо бигирад аз дасти шумо. вай моли шахсии шумо ҳаст ва ягон каси дигар ҳуқуқ надорад ки аз дасти шумо бигирад. ин як. дуюмаш, вақт аз оне ки шуморо пулис мегӯяд ки бар фалон ҷо имзо мон ё ягон имзо мон, шумо дар ҷои имзо нависед ба забони тоҷикӣ намедонам ё нафаҳмидам. бори дигар мегӯям, дар ҷои имзо ба забони тоҷикӣ калимаи намедонам ё нафаҳмидам нависед. яке пулис пурсад ки ту дар ин ҷо чӣ навистӣ, шумо гӯед ки ин имзои ман ҳамин аст, имзои ман ҳамхеле аст, имзои ман ҳамхеле аст. ин ду. вақте ки шумо протокол мекунанд, пас аз он протокол кардан, ҳатман ва ҳатман нусхаи протокол, яъне копияи протоколро талаб кунед, бигиред, зеро ки ин ягон қонуншиканӣ нест, ҳеҷ гапе нест. вақте ки шумо мегиред, мебиёед, мо метавонем ки як обжалова нависем дар ваёи боло, инстансияҳои боло, як обжалова нависем, мешавад карда. шумо хеле нашавед дига ки мо дар инҷа фалон бесмадон аз дасти мо чӣ мебиёяд, мо соҳиб надорем. хеле шумо аксарияти шумо мардаки калон ҳастед, уже аз 20 калон ҳастед. то шумо худатон вазъиятатонро беҳтар накунед, худованд вазъияти шуморо ҳеҷ вақт беҳтар намкунад. ягон вақт ба умеди ягон каси дигар нашавед ки каси дигар мебиёяду пуштбони шумо мешавад. пуштбони шумо худи шумо ҳастед. халос, натарсед. ҳамин корҳое ки гуфтам, бе ягон мушкилот кунед, гиред, биёед. дафтари мо ҳаррӯза кушода аст. иншаалло ки ман қариб ки ҳар рӯз дар ҳамин дафтари маркази тоҷикон кору фаъолият мебарам. суроғашро гуфта мегузарам, Волгоградский проспект, дом 28, строение 1, офиси 32. биёед ҳатман дар якҷоягӣ як беҳбудӣ хоҳем кард. боқӣ дар амони худо бошед. худоҳофиз.